салом ба аъзоёни гурӯҳи пайвандгар, умедворам хуб ҳастед. Ман қарор дорам дар назди ангури японӣ, яъне селексия Япония, маникюр фингер, ки дар Тоҷикистон президент мегӯянд. Бисёр савол мешавад чанд намуд аст. Ин видео барои дар ҳамин вақт видео кардам, ба пухтан шурӯъ кардааст. Ҳоло на пухтааст, туруш аст. Вақти пухтан сар мекунад, аз болояшам хеле сурх шуда меравад. Зард сурх мегӯем, сурх шуда меравад, сурх мешавад. Вақти ҳама то ҳамин ҷа сурх мешавад, баъд ширин мешавад. То ҳамин вақта туруш аст. хусусиятҳои ангурҳои ҳозира бисёраш ҳамин аст, ки аввал мепазад, яъне ранг мегирад, каме меистад, баъд ширин мешавад. вақте шумо дар бозор аз ҳамин ангур харидорӣ карда истеъмол мекунед, туруш аст, шумо фикр накунед ин ангур туруш аст ё мазза надорад. Агар шумо дар хонаҳотон барои хутуна шинонед, меистед, сия мешавад, шиб ширин мешавад, чарсакӣ ширин. Баъд то барфа, ки ман видео карда будам, то барфам хеле дар танааш меистад. фикр кунед, ки аз моҳи август мепазад, то барф дар танааш меистад. Агар дар хона дошта бошед, аз ҳамин вақти моҳи август метавонед истеъмол кунед то барф. ҳатто баъди минус ё баъди барф ман дар видеои соли гузашта нишон дода будам, баъди барфам истеъмол кардем, маззааш ширин аст. яке аз беҳтарин ангурҳо барои боғ, барои дастархон, барои хона. барои чӣ бозор туруш мебарам? Барое ки сахт аст. Дар чӣ гӯям, дар сардхона, дар яшик, дар бозор бисёр меистад, мулоим намешаванд. барои ҳамин тезтар мекананд, вақти каме хом будан мекананд, ба фурӯш мемонанд. албатта бисёри деҳқонода ҳама вақт фикри пул мекунанд, яъне каме агар ширинам набошад, бисёр меистад, барои ҳамин барвақтарак мечинанд. ин буд каме маълумот дар бораи ангури японӣ, селексия Япония, маникюр фингер. ангури зимистона ҳам бигем мешавад, дар халадини кам сардхона хуб меистад. нархашам дар бозор, агар сифати ангурҳо хеле ки ман нишон додам хеле бошад, беҳтарин мешавад. дуюм ки ин ангурро метавонед экспорт кунед дигар давлатҳо, Қазоқистон, Россия. агар боғам кунед, кафолат медиҳам, беҳтарин аст. саломат сарбаланд бошед. агар видео маъқул бошад, лайк монед. агар ниҳол қаламча дар кор бошад, марҳамат, бо нархҳои дастрас аз 20 ноябр дархост кунед. ба шумо пешниҳод мекунем. ҳама намуд, боз такрор мекунам, тақрибан 20 намуд ниҳол ангур дорем. тақрибан 150 намуд аз беҳтарин ангурҳои ҷаҳон қаламча дорем. ба шумо тавсияҳои ройгон медиҳам дар ҳолати аз мо харидорӣ кардан, яъне кадом ангур барои хона хуб аст, кадом ангур барои экспорт, нигоҳдорӣ дар сардхона хуб аст, кадом ангур барои бозори Тоҷикистон хуб аст. саломат сарбаланд бошед. лайкро фаромӯш накунед.